Ҳаматон ба салому алейкум, дӯстони азиз. Бозори шаҳри Конибодом. Ҳозир нархҳои сабзӣ, пиёз, картошка, равған, орд ҳамаша мегирем. Бо диққат наморро тамошо кунед. Дӯстони азиз, нархҳои ҳозир равған, ордро мепурсем. Ба канали мо касе ки меҳмон аст, ҳатман ҳамин видеоро лайк монда ва поделиться кунед, дӯстон. Шуд шуд ҳозирде. Шумо наз мекав? Орду равған яки якав? Орд чани шуд якав? 320, 330, 340 акун сортошба нигоҳ карда, дӯстони азиз. Равғана 5 литраш якав? Равғана 5 литраш 110 сомон. Раҳмат акам. Ҳа, ҳозир гӯшт биём гузорем ака. Инҷанда чою ҳама чиз ҳаст. Гурунҷ. Хай комментарий кунед то ман нархош ҳай бисёри чизонда. Комментарий кунед то ҳамон нархҳои шумо пешниҳод бикунед, яъне нархи гречка. Ака орди мен шоҳ чанд пул? 350 сом. 350 сомон. Майдааш чӣ? Майдааш 75. Майдааш 75 сом. Фатир чӣ? Мана фатир. Фатир 75. Ани мен лаззат чапа? Лаззат 360. Меҳрон чӣ? Меҳрона мен 360. 360 сомон. Ин аҷоибаш чапа? Аҷоиб 350. Аҷоиб 350 сомон як лингаш. Ина чако Зулфия? Ина мами 340. Азия чӣ? Азия мами 340. 320. Дуюм сорт. Дуюм сорт фатир 320 сомон. Дӯстони азиз, хай ҳамин камтар маълумот дар бораи орду равған. Хай касе ки ягон чизро дида мехоҳад, ҳатман комментарий кунед ва касе ки ба канали мо меҳмон аст, ҳатман подписаться кунед ва аз нарху навоҳо бохабар гардед. Ва ҳамаи шумо якҷон ташаккури зиёд.